салом алайкум дӯстони азиз, салом алайкум бародарон. Ман ҳастам бо шумо доктур Беҳрӯз. Ҳамеша тансиҳати хонавода бошед. ҳамин канале ки дидӣ биро подписатсия кун, лайк бизор, чунки дигарҳо бинанд ва ҳама рӯза ки беморонро дастгир кардастем ба воситаи ватсап, ба воситаи масалан мебиёянд тавбашон мекунем ва хоб мераванд. дӯстони азиз, ин бародаре ки дар назди ман мебинед, як муддати 15 рӯз пеш ман овардагиш будам. Мисол дар ҳолати камтар ҳолатш бад буд, баъд аз ҷарроҳӣ ман овардам, тавбаш кардам. Мақсад мисол гап баъзан бародарон мисол гап хабар карданд ки мақсад ман амира ба мисол маслиҳат кардам барои зубори инвай. Не, ман зубориш кардаги набудам. Мақсад ин бародар худаш гап занад, нақл кунад ки мақсад мисол ҳолатш вазъин буд. Мисол бародарм Исроил карта ба номи худаш буд, ҳама чиз ба номи худаш буд. Мақсад ҳамин группа мисол бачаҳо дастгириш кардан, кӯмакиш кардан. Ман намедонам худаш нақл кунам мисол чанд суми ҳаст нест, лекин муддати 15 рӯз ман амира тавбат кардам. Ин рӯз якшанбе мисол ба кори фаъолияти худ аллакай мерава, ба кор мебурад иншоалло. ва дар куҷое ки бошед занг бизанед, дастгиртон мекунем иншоалло ва худаш ҳозир нақл кунад. Масалан Исроил салом алайкум, ман ҳамин рафтам овардам мисол где-то туда обратно 500 километр шид. ҳамин ман рафтам овардам, ягон пул дагирифтам. Не, бародарони азиз, муъмину мусулмоно, ассалому алайкум раҳматуллоҳи ва баракату. Акау хоҳару акау додаро, ҳаматона дар акай Беҳрӯз канал хуш омадед. Акау додаро, апа хоҳаро, ба бори дигар гуфтанӣ ҳастам ки и акам айма ягон сум талаб накардай, нагирифтай, ба дастгири худаш ба муъмину мусулмон гуфта хес айраи дур мисол дасткашӣ накарду хес омад мисол кӯмати мисол ҳамчу мисол додару бародар гуфта ёрдам кардак. Ман аин кас аз замину то осмона миннатдор ҳастам. худованд падар модараш дар раҳмат киям. хеле муъмину мусулмон дорем дар ин шаҳри ғарибӣ. худо умр зоид кунад падар модарша, худованд дар ҷон боша, хору зор нашава. мисол ҳам хеле бародаро ҳастед дар инҷа мисол моро дастгирӣ мекунад, моро мисол обрумона мисол дар замин намепартояд. баъд ай ҳамада мисол ман гуфтанӣ ҳастам ки ҳамин акама мисол дурои подписатсия кунед, дастгирӣ кунед мисол каналашта. и акам мисол ай дасти шумагӣ хеле ёрдам кард, мисол об додак, нон додак. мисол ман миннатдор ҳастам. баъд чӣ гуфтаниям, мисол касе ки мисол манда дастгирӣ кардай айваён ман миннатдор ҳастам. мисол худо ва шукр мана система мисол дору укол ҳамаш тайёр, мисол доктор ёрдам кардак, миннатдор ҳастам. баъд чӣ гуфтаниям, мисол касоне ки мисол дастгирӣ кардак, ёрдам карда айваён ман миннатдор ҳастам. ина худо хоҳад хеле шифои комил гирифтем, табобат гирифтем. насиб боша сафар ҳастем ба мисол ба кору бори зиндагӣ мисол дасти худ монда. ман миннатдор ҳастам. ҳамин қадида ман ягон маслиҳат кардаги будам, тура ягон бурдаги будам. Не, хеле гапҳо вообще вуҷуд надорад дар инҷа. мисол ҳамин инсон худаш шава нагуфтак, рӯза рӯз нагуфтак, я бо суханаш кардем мисол гуфтемша, ҳамин акам хес омад мисол моро дастгирӣ кард. дӯстони азиз, чуноне ки шумо дидед, ҳар як кори ман, ҳар як видеои ман бо далел, бо асос аст, барои оне ки мақсад бисёр бародаре ҳастанд ки мисол дар бораи ҳар як инсон тӯҳмат мезананд. ман кӯшиш мекунам ки ҳар як видео ман мисол бо далел, бо асос қатъӣ карда пешкаши шумо кунам. ва албатта ки ман ҷои худам дорам. мисол ҷои ман мисол аренда аст, мақсад ман аренда месупорам. мисол ман пули худман мегирам. мақсад хеле не ки ман намегирам, пули худман мегирам, бо инсоф қатъӣ мегирам. ин бародар овардам, ман пулша нагирифтам, ай худам дору кулу расуд кардагам. лекин иҷа барои ин бародар мисол гап задан ки как будто ман мисол гап мисол збор маслиҳат кардам, збор кушодам. зборшо ман накушодам, ман видеоро кардам, ман гуфтам дастгириш кунӣ, кадом ки мехоҳӣ кӯмак кардан, кӯмак кунӣ. ин бародар баъд аз язва мисол операсия кардан, язва желудка, мақсад ман овардам тавбаш кардам, ҳолатш камтар хуба иншоалло. хай ба кор фаъолияти худаш ман дигар ҳамин кор карда наметавонам. дигар ягон кор ки
دیگه نمیتونم کرده که مقصد تو زمین آنشون برای باید مثلا من میلیاردرم نیستم میلیونرم نیستم باقی در همون خدا همین کانال که دیدی برو подписаться کن خیلی دیگه بچه دیگه گپ ندارم انشالله که کمک کرده از همین подписаться کرده از و بردار عزیز همینجا ما کم ترک مشکلی دارم مقصد این دستگیری کنی کمک کنید مقصد چیز چورم نمیدم و دا بخریم مارم خیلی سود براتون هست انشالله اگه من گفتم پای رسو که گور ابشتون نمیکنم لیکن انشالله تو حد امکان دستگیرتون میکنم علای مهربانی گپاتون باشه تنسیت خانواده باشه و آدم کسانی که مقصد تو تا پولتون بسیار هم میخواین که مثل کمک کردن دستگیری کردن اینا بیو دستگیری کنید اما بچه رو دستگیری کنم علای تنسیت خانواده باشه